Ассалому алайкум, бинандагони азиз, ҳаводорон, мухлисони барномаи «Лазиз ба Аловуддин». Имрӯз дар меҳмони барномаи мо яке аз ҳунармандони ҷавон, ҳунармандони боистеъдод, ҳунармандоне ки бисёр мухлис доранд сартосари кишвари мо, берун аз кишвари мо мухлиси садои ширини Дамирҷон ҳастанд. Дамирбек Олимов ҳузур доранд. Хуш омадед мегӯем шуморо, Дамирбек. Овозхони ансамбли давлатии шашмақоми «Нури Хуҷанди» шаҳри Хуҷанд мебошанд. Ташаккур, устод. Ва инчунин ҳамкориашон бо ансамбли садои назди Кохи Рӯдакии шаҳри Хуҷанд ҳам ҳаст. Мо шуморо боз як бор дигар хушомадед мегӯем, ки шумо вақт пайдо кардед, ҷудо кардед ва барномаи «Лазиз бо Алоуддин» омадед. Раҳмат, устод, ташаккур. Ман хеле хурсанд ҳастам, ки бо шумо имрӯз яъне таом мепазем. Ва оилаи мо бисёр мухлиси шумо ҳастанд ва махсусан «Лазиз бо Аловаддин». Саломат бошед, хушомадед бошед. Худ мо хушомадед мегӯем ба шумо. Хуш омадед, Дамирҷони азизам. Хуш, ман мебинам, ҳама чизҳо омодаанд, фақат интизори Дамирҷони мо ҳастанд. Марҳамат, ман шуморо ба инҷо даъват мекунам, худам ба ҷои шумо мегузарам. Саломат бошед. Хуш, бинандагони азиз, хотиррасон мекунам, ки сарпарасти барномаи мо ҷамъияти саҳомии «Жировой комбинат» ва маҳсулоти «Щедрое лето» мебошад. Ҳама гуна таом бо «Щедрое лето» бомазза мешавад. Инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. Рецепти таомҳои худро бо «Щедрое лето» ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. Муфассалтар дар сомонаи щедроелето.tj. Бале, шумо аз «Щедрое лето», Дамирҷон, истифода мебаред? Ҳатман, ҳатман. Бале, хеле хуб. Ва дар ин ҳозир хӯроке, ки шумо тайёр мекунед, ғизое ки омода месозед, албатта, «Щедрое лето». Албатта, албатта, истифода мебарем. Кадом хӯрокро тайёр мекунед? Имрӯз мо стейк тайёр мекунем. Стейк. Стейк омода мекунем, яъне ки дар шароити хонаам стейк омода кардан мумкин аст. Хеле хуб, хеле хуб. Дар шароити хонаам мумкин будааст. Барои ин ба мо лозим мешавад гӯшт. Гӯшт. Гӯшт, чеснок. Бале, сирпиёз. Ана ин барои хушбӯ кардан розмарин дар кор. Розмарин, хеле хуб. Ха, инош барои хӯришҳо. Яъне ин сабзаҷот. Бале, бале, кабутиҳо. Хеле хуб. Ман дидам, инҷо креветки ҳам мо. Креветки дар барои хӯриш истифода мебарем. Хеле хуб, хеле хуб. Дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам, шумо аз кор омадед, хаста шудед ва пеш аз оғози они тайёр кардани хӯрок шумо метавонед каме сендвич ёки бутерброд тайёр кунед аз маҳсулоти «Щедрое лето». Дамирҷони азиз, аз кадом таъмаш тайёр кунем? Таъми замбуруғ аст, таъми қаймоқин, таъми зардолу, таъми гӯшти гов. Хуш, кадомашро интихоб? Таъми гӯшти говро кунем, барои ки мо гӯшт мепазем. Бале, мо инҷа, такрор мекунам, ин зардолу аст ва мо аз таъми гӯшти гов тайёр мекунем. Каме ҳам бошад, барои пеш аз тайёр кардан каме чӣ гирем, қувва гирем, нерӯ гирем. Хуш, албатта, ҳамин агар шумо чашед, метавонед тунуктар, тунуктар шумо ёки ҳеҷ гап не. Мана ба шумо, марҳамат. Пас куфтиро ҳам мебароем каме баъд барномаамонро идома медиҳем. Марҳамат. Бисёр аҷоиб, бисёр хуб. Лекин бисёр хӯрдан дар кор не, ки фарбе нашавем. Фарбе нашавем. Кам кам. Бале, фақат ҳамагӣ дута дута сендвич хӯред, тамом, зиёд дар кор нест. Марҳамат, Дамирҷон, метавонем оғоз кунем. Оғоз кунем, шурӯъ кунем. Барои мо лозим мешавад гӯшт. Гӯшт, хуш. Гӯшт. Ман ба шумо кор тайёр мекунам. Корди хеле. Ҳаракат мекунем, акун хушрӯтари калонтараш гирем барои зебо баромадана. Равғанашро мегирем, барои он ки агар боли гӯшт ба равған бошад, камтар бенур мебарод стейкомо. Бале, бале. Барои ин равғанашро тоза мекунем. Хай, ман яъне дар интихобам бояд гӯшти камравған. Бале, бале. Бале. Кор дар кор барои мо. Инҷо кор дорем. Ман ба шумо боз як корди хуби дигарро метиҳам. Барои як нафар метавонем аз 150 грамм то 200 грамм гӯштро ҷудо кунем. Ман ин корди хеле хуб. Бинед, кадомаш агар ба шумо мувофиқ бошад, бинед, Дамирҷон. Яъне ҷудо кардани. Хуш. Шумо инро худатон хона дар хона дар хона дар хона омода кардан мумкин. Лекин ман ин стейкро аз додоҷон гуфтагӣ як шеф-повар ҳастанд, дар парламент кор мекунанд, бисёр таомҳои бомазза мепазанд, барои ман ёд доданд. Барои мариноват кардан чизи бисёр лозим нест. Равған лозим барои мо, равған. Баъд намак, баъд қаламфур аст. Бале, қаламфур аст, мурч аст, мурч. Ҳамаш. Яъне ин барои камтар сирко хӯрда истоданаш, мариноват кардани гуфти онҳо. Бештар дар хона худатон дӯст медоред тайёр кардан? Бале. Мардака дасташ бомазза аст. Дуруст, а? Бале, медонед, ҳамин бисёр хоҳарон, бонувони мо ҳаминро мегӯянд, ки не, дасти шумо дар ҳақиқат бомазза аст. Намак? Намак дорем, бале, намакам дорем инҷо. Хуш, Дамирҷон, дар баробари тайёр кардан мо мехоҳем донем, ки кай дар дилатон муҳаббат пайдо шуд ба санъат, ба ҳунар, ба овозхонӣ, кадом сол буд, куҷо рафтед, кӣ буданд устодон? Яъне як чун анана ҳамин саволҳое мо ба ҳар як меҳмонамон, ба аҳли ҳунару аҳли эҷод медиҳем. Устод, ман худ дар оилаи санъаткор таваллуд шуда ҳастам, таваллуд шудагӣ ҳастам. Падарам санъаткор ҳастанд, Ботурҷон Олимов. Ва аз даврони кӯдакӣ ман бисёр падарамро гӯш мекардам ва ишқ бастам барои санъат. Чӣ хеле ки ҳар рӯз ҳамроҳи навозандаҳошон дар хона машқ мекардам ва оҳиста оҳиста манам ҳамон асбобҳои мусиқиро менавохтам. Ва падарам диданд, ки ман шавқи зиёд дорам. Баъд аз хатми мактаб маро ба омӯзишгоҳи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз дохил карданд. Бале, яке аз овозаи хеле хуб дорад, бисёр як шогирдои бузург тайёр кардааст. Хотиррасон мекунам, коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз. Бале, ва шумо онҷо таҳсил кардед, хатм кардед онҷо. Устодо кӣ буданд? Устоди аввалини ман албатта падарам ҳастанд. Баъд аз устод Ҷӯраев Ҳамроқул ман сози тамбурро омӯхтам. Баъд аз ба кор омаданам ба ансамбли шашмақомхони Нури Хуҷанд маро устод Ҷӯрабек Муродов тарбия карданд ва устоди яъне асосии ман устод Ҷӯрабек Муродов аст. Бале, ташаккур мегӯем ба устодо. Хотиррасон мекунам, ки дар тарбияи бисёр ҷавонон саҳми ин устодон хеле зиёд аст ва ман дар он ҷо як барномае будам як 20 сол пештар, ки устод Ҷӯрабек Муродов бо ҳамроҳии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, устоди мо, имтиҳон мегирифтанд бой Муҳаммад Ниёзов бо ҳамроҳии устод Ҷӯрабек Муродов, ва ман шоҳид будам, ки хеле мактаби хуб қарз дода мешавад тахтача. Бале, бале, тахтача ба шумо. Барои он ки вай Бале, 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 бале. Гӯш кунед, пас устодон ба шумо як боз муҳаббататонро зиёдтар кардану рушд доданд, сайқал доданд ҳунари шуморо. Албатта, ҳар ки беустод кард оғози кор, кору бори ӯ надорад эътибор. Бале, бале. Барои ҳамин бояд ки аз устод сиру асрорҳои санъатро омӯзем. Ҳатман аз маҳсулоти Щедрое лето истифода мебарем. Ман мебинам, ки худи Дамирҷонам аз маҳсулоти Щедрое лето истифода мебаранд дар тайёр кардани стейк. Хуш, манам мехоҳам бо шумо ҳамроҳ шавам. Як ғизои хеле хубе, ки шумо дӯст медоред. Шумо чӣ омода мекунед? Ба ман гуфтам, ки Дамирҷон баъзе вақт агар саросима бошанд, метавонанд питса хӯранд. Яъне ки ман гуфтам, пас питса бошад, питсаро барои Дамирҷон ман тайёр мекунам. Раҳмат, раҳмат, устод. Хуш ки бошад. Пас питсаи ман барои Дамирҷон аст ва стейки Дамирҷон барои ҳамаи мо, ки бинем, ки чӣ маззаву таъмаша пайдо Камтар мекунад. таспад, а? Бале, бале, яъне камтар аллакай таспидааст, гарм шудааст, а? Гарм шудааст? Гарм шудааст, бале, бале. Мо гӯштро 3 то 4 дақиқа медорем. Медорем, барои хоб. тоба, то ин ки сурх шавад. Сурх шавад. Щедрое лето сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. Тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз шаш сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои Волна бурд намоед. Тафсилот дар сомонаи щедроелето.tg ё ин ки телефони 400 500 400. Пас мо устодоро ёд кардем, ба ёд овардем, ки тарбия карданд, хонданд ва пас аз хатми коллеҷи санъати ба номи Содиқхон Ҳофиз Дамирҷони мо барои идома додани таҳсилашон ба факултети санъати ба номи академик Бобоҷон Ғафуров донишгоҳи давлатӣ дохил шудам ва унҷоро овозхониро хатм кардам. Яъне ман ҳам навозанда ҳастам, ҳам овозхон ҳастам. Бале, тамбур менавозед? Бале, бале. Ман дар чанд сурудҳоятон дидам, ки шумо ҳатман як асбоби мусиқӣ дастатон мегиред. Албатта. Хеле хуб аст. Инҷа равған андохтан дар кор нест? Не, равған баъдтарак меандозем. Аввалин таронае, ки мо сароидаем, масалан. Аввалин таронае? Бале, бале, таронае ки, суруде ки шумо хондед, мисол, дар ҳузури падаратон буд, устодо буданд. Вақте ки ман ҷавон будам, дар ноҳияи Деваштич як 3-4 сол ман дар мактаби миёна таҳсил кардам. Бале, ноҳияи Ғончии пешина, Деваштич. Дар ҳукумати ноҳия як консерти бахшида ба иди занҳо шуд ва маро даъват карданд. Ман дар он ҷо суруди шодравон устод Кароматулло Қурбоновро бо номи «Андак андак» якумин бор ман дар саҳна ҳамон сурудро хондам. Ана бинед, устод, ин қариб омода шуд. Омода шуд, хеле хуб, хеле хуб. Ва ин камтар ранги сурх ҳам гирифт. Агар шумо дар хона тайёр карданӣ бошед, Дамирҷон, метавонед 2 дона тухмро гирифта ва болош як коса ҷурғот андозед. Ин хамири питса аст. Шумо питсаро ки дӯст медоред, ман бисёр тарзи осон тайёр карданашро ба шумо ҳозир нишон медиҳам. Ва инро мо як ҷой мекунем, яъне тухм ва як коса ҷурғот. Ин ҳамагӣ стейки шумо чӣ қадар вақта мегирад? Стейки ман тақрибан ним соат. Бале, айнан мисли питсаи мо будааст, инам ним соат вақтро мегирад. Барои хушбӯй кардани гӯшт мо метавонем чесноку, ана ин розмаринро ҳамроҳ кунем. Хуш ки бошад, ман як ҷоя кардам тухму ордро. Албатта, бо равғани щедра лета. Мана бинед, барои хушбӯ кардан мо инҷо ҳозир розмарин, яъне ки медозем. Бисёр истифода бисёр мебаранд ҳамин гиёҳи хеле хубро, хуштаъмро. Хуш, ман ба шумо кор диҳам, шумо кор доред? Не, корд лозим нест. Корд лозим не? Ҳамтур баъд аз оне ки ҳозир бештар таронаро, оҳангошонро худатон эҷод мекунед. Ман чуно ки хабар дорам, аз таронаҳои падарам месароед? Албатта, ҳам аз падар, ҳам аз дигар устодон, бо оҳангсози бисёр машҳури худамон, бо Даврони Раҳматзод ҳамкорӣ мекунам ва аксарашро худам эҷод мекунам. Бошад, мо мана 2 дона тухмро инҷо майда кардем, як ҷоя кардем бо ҳамроҳи ҷурғот. Бисёр мехостам ки фаҳмам, масалан, шумо дар нақш тамоман дигар одам ҳастед ва дар зиндагӣ тамоман дигар одам ҳастед. Бисёр ҷиддӣ ҳастед. Зиндагӣ зиндагӣ аст, Дамирҷон. Мисол, шумо бинед, дар саҳна тамоман дигар. Ман шумо бинед, як чизе ба худатон хос доред, ки вақте ки шумо тарона мехонед, шумо тамошобина ба назар мегиред, ҳаракат мекунед бо оҳангатон, мисол, ҳаракатҳо мекунед ба он оҳанг мувофиқ, ба зарбҳо мувофиқ. Ҳамин хел не? Ва ҳатман ин чизе аст, ки маъмул аст ва мо ҳам дар зиндагӣ, масалан, дигар ҳастему дар саҳна бо он нақше ки меофарем, мисли ҳамон. Ҳоли ман баъде ки ин барнома эфир меравад, бачаҳои ман намемонад, ки барои чӣ маро набурдед, чунки бисёр шуморо дӯст медорад. Саломат бошед. Моро чӣ хел мерам хона? Дамирбек, ҳаминро гуфта нестам, ки ман бисёр шиносҳоям медонам, ҳатто аз хешу табор, онҳое ки мухлисони шумо ҳастанд ва набераҳояшонро, фарзандонашонро номашонро Дамирҷон ё Дамирбек мондагӣ. Ба шумо занг мезананд гоҳ? Бисёр. Якташ гуфт, ман ҳатто аз Дамирбек иҷозатам гирифтам, занг зада. Бисёрашон мепурсанд, бисёрашон мегӯям, ки ман номи бачамро Дамирҷон мондам ё Дамир мондам. Ман хеле хурсанд мешавам. Ҳатто суратҳошонро мефирсонанд барои ман ва албатта ин хушбахтӣ. Он чизро мехостам аз шумо пурсам, ки мана шумо кадом тарона, суруд шумо фикр мекунед, шуморо хеле машҳур кард ва мардум писанд диду қабул кард? Кадом тарона? Суруди «Зулфони майда». «Зулфони майда». Ман хеле фикр мекунам. Ман ба тарзи зарби ҳамон суруд маъқул аст. Як зарби ба худаш хос дорад. Раҳмат. Як тарзи гӯё ки суруд аз қарни гузаштаҳо садо метиҳад, агар хато накунам. А як ду мисраша метавонед? Майли, устод. Зулфони майда дорӣ, лаби пурханда дорӣ, ба назар ҷони ширине, ҳусни зебанда дорӣ. Бале, бале. Қариб ин омода шуд, устод. Омода шуд. Барои мо чӣ лозим? Тафдон. Кафдон, тафдон. Метавонем. Тафдонро 200 дараҷа гарм мемонем. Ба 200 мемонам. Агар кошки бошад, ҳозир ман ба шумо кӯмак мерасонам дар тафдон, а? Яъне стейк, масалан, устод, medium мешавад ва бисёртар мепазад, ки агар чӣ хел хоҳад, метавонад 12-13 дақиқа монад. Миёна бошад, миёна миёна бошад. Пас миёна ҳозир бошад. Мо 100 мондаги ҳастем. Метавонад 10 дақиқа монад. Дамирҷон, метавонем пас ина 200 кунем, а? Баъд аз таспидан баъд мемонем. Ҳозир ман 200 ба мондам, а, шуд. Каме Ин омода аст. Ҳозир бинед, мо ҳарду якҷоя бо ҳамроҳи Дамирҷон мана «Щедрое лето» истифода мебарем. Ман қариб як 100 грамм «Щедрое лето» ҳамроҳ мекунам ва ҳатман каме аз оне ки барои тайёр кардани хамир кӯмак мерасонад, як қошуқ аз разрыхлитель ё ки ба қавли мардум як намуди хамирро ковок мекардагӣ аст. Агар тасфида бошад, ино дар тасфа монем, устод. Хоб, аллакай тасфида аст. Биёед, Дамирҷон, монем, мемонем. Метавонем 11 дақиқа монем, а? 11 дақиқа, хеле хуб. Пас вақташро ҳозир ман муайян мекунам, 11 дақиқа. Умуман фаъолият, кору фаъолиятон чӣ гуна аст дар худи Шашмақом? Ман чуноки тамошобини мо иттилоъ доранд, рӯзи 12 май рӯзи Шашмақом буд ва кору фаъолиятатон, шумо як барномаи нави таҳия кардед дар оҷо. Мо консерт намондем, сабт кардем, мақоми наворо сабт кардем, сабти телевизионӣ кардем. Ин вазифаи мо аст, устод, чунки Шашмақом асари бузурги тоҷикӣ аст, то мо устодон расонда оварданд, вазифаи мо омӯхта ба насли оянда расондан аст. Барои ҳамин мо то метавонем, то қуввае дорем, Шашмақомро омӯхта ба насли наврас яъне мерасонем бурда. Устод Боймуҳаммад Ниёзов хеле кору фаъолият карданд, мактаби худашонро доранд дар он ҷо. Ман мехостам ёдоварӣ шавам ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ҷурабек Набиевро, ки онҷо кору фаъолият мекунад дар шаҳри Хуҷанд, Ҷурабек Муродов, ҳунарпешаи мардумии СССР, яъне собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ. Яъне ин устодое ҳастанд, ки дар он ҷо кору фаъолият мекунанд ва шумо хеле хуб ҳастед, ки дар бари онҳо ҳастед, бо онҳо меомӯзед. Барои мо хушбахтӣ аз устодон омӯхтан. Бале, хеле хуб. Пас баъд аз оне ки мо андохтем инҳоя, метавонем боз каме як коса орди дигарро ҳам дар ин ҷо ҳамроҳ кунем. Любое блюдо становится вкусным с «Щедрым летом». Это знает и актер Аловидин Абдулаев. И не только он. Делитесь рецептами своих блюд с «Щедрым летом» и выигрывайте сертификаты на бытовую технику. Подробнее на сайте щедроелето.tj. Барои омода кардани хӯриш ба мо лозим мешавад карам, карами пекинӣ мегӯянд, ба фикрам. Бале, мо инро карами кариягӣ ҳам мегӯем Кариягӣ. Ва инчунин чинӣ ҳам Кариягӣ, мегӯем. бале. Бале, ман ин барои тайёр кардани хӯриш. Хуш, мо маҳсулоти «Щедрое лето». Ман шуморо мебинам, ки шумо бо дигар ҳунармандонам ҳамкорӣ мекунед. Як чанд таронаҳои дуэтем шумо сароидаед бо ҳамроҳии Нигина Амонқулова. Яъне ҳамкориётон зиёд ҳастанд. Бале, ҳатто устод. Барномаи консертӣ ҳам буд. Бале, устод. Бале, каме дар бораи ҳамин сухан мегуфтед, ки кай коратон, фаъолиятатон шурӯъ шуд бо ҳамроҳии Нигина? Соли 2010, ба фикрам, мо Наврӯзи ҷаҳониро қайд кардем ва он ҷо устод Убайдулло Раҷабов бо дархости устод мехостанд, ки як суруди бадеҳа бошад он ҷо, дар ҳамон барномаи консертӣ, ва он кас интихоб карданд Нигина Амонқулова маро. Бо ҳамин шиносоии мо оғоз шуд ва мана ҳамкорӣ карда истодем. Ман Чанд фикр мекунам, тарона хондед то ин? Шаш тарона хондем бо ҳамроҳи Нигина Амонқулова. Бисёр овозҳо ҳам хеле мувофиқ омаданд, на? Бале. Хеле Бале, устод. хуб буд. Якум таронае ки аввалин таронае ки шумо якҷо сурудед, ин кадом тарона буд? Ин таронаи Ялалум буд. Ялалум. Оҳанги ҷавону дилнишин давлати мост, Ялалум вой. Ин тарона буд. Як чизи мисли сурудҳои мардумию мардумӣ, мардумӣ, маврӣ устод. Мавригӣ, бале. Мавригӣ. Бале, бале, хеле хуб. Шумо мебинед, Дамирҷон, ман барои шумо кӯшиш кардастам, ки хамирам хисор хамири мулоиму хушкуру. Хамир омода кардед? Бале, бале, барои питсаи гуфтагиам, ваъда кардагиам. Ман гуфтам, ки ман барои шумо, шумо ки аз шаҳри Хуҷанди бостонӣ омадед, акун мо чун мизбон шумоя боз як питсаи дигарам тайёр кунем. Ками хамири мо меистад ҳозир. Хеле хамир аллакай омода шуд. Хеле хуб шуд. Бисёр хуб аст вақте ки чунин чизҳо ҳастанд. Ман инро каме рӯяшро мепӯшонам, каме меистад ва хамирамонро баъд аз чанде ман барои мо мегирам. Пиёз даркор, пиёз. Хуш. Пиёз тайёр аст. Мо пиёзро омода кардем барои шумо. Баъд аз он чанд таронаи дигарам садо дод дар ҳамроҳи Нигина Амонқул ва Дамирбек ҳамроҳ сароидан. Бале. Ин таронаҳое буданд, ки шумо метавонед як номбар. Се тарона мо мавригӣ буд. Якумаш Ялалум, дуюмаш Кабутар будаму парвоз кардам, сеюм таронаи мавригӣ Ранҷидаӣ, баъд як таронаи дигарамо Зиндагӣ ном дорад. Як тарона дига чи буд? Умуман шашто хондем. Барои мо лозим мешавад, устод, клубника. Клубника мо дорем. Хӯриши мо бо креветка. Ина то нагирем, Дамирҷон, ин кас ором намешаванд. То ина набарорем, тафдон ором намешаванд. Хуш. Ана. Тамоми барномаи Лазиз бо Аловуддин, стейки Дамирҷон. Хуш ки бошад, хамири мо ҳам омода шуд. Ман акнун барои тайёр кардани питса омода ҳастам. Худи ин тахташи худаш омода аст, ки питсаро дар инҷо дар рӯи ин тайёр кунем. Ин махсус барои тайёр кардани питса аст. Мо барои ин мегирем, каме тунуд мекунем. Хуш. Хамири питса бинед, хеле мулоим шуд, Дамирҷон. Бо вақте ки мо ба ин, бале, бале, ҳеҷ мушкилон надорад. Шумо ҳамин барномаи тамошо кунед, ман ҳамашро фаҳмондам. Худатон вақтон набошад, мана ба ҳамсаратон мегӯед, ба шумо тайёр мекунед. Ин питсаи номаша ман мондам, питсаи Аловуддин мондам. Дамирҷон, ба ман суол медиҳанд, ки Дамирҷон фарзандонашон ба мактаби санъат мераванд, таҳсил мекунанд, хоҳиш доранд ба пайи бобову падарашон раванд. Фарзандони ман ҳоло хурд ҳастанд. Бале. Намедонам, ки кадом ҳоли чиро интихоб кунам. Чиро интихоб кунам? Неки духтарчам мехоҳад бисёр рассом шавад. Бале, бале. Дар рассомӣ рафта истодааст духтарчам. Ба мактаби худи рассомӣ? Рассомӣ, бале. Хеле хуб, хеле хуб. Яъне ки шумо пас духтару як писар доред? Чанд фарзанд доред? Ман ду писару як духтар дорам. Хеле хуб, хеле хуб. Щедрое лето сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. Тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз шаш сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои Волна бурд намоед. Тафсилот дар сомонаи щедроелето.tg ё ин ки телефони 400 500 400. Чӣ ба шумо кӯмак мерасонад барои фаъолият кардан, эҷод кардан, зиндагӣ кардан ва чӣ, масалан, ба шумо ҳамин ҳамеша гапҳо мисли чи аст, ки энержӣ мегирад аз кадом чи ё кас ё ки мақсад чи аст? Якумаш, устод, масалан, Худо шукр мекунем, ки ватани мо бисёр ободу зебо аст, тинҷу осуда аст. Аз табиати зебои ватан илҳом мегирем, аз фарзандо, аз меҳри фарзанд, аз меҳри падар модар, аз меҳри дӯст илҳом мегирем, албатта, эҷод мекунем. Хеле хуб. Хуш, ман питсаро мемонам ва вақташро муайян мекунам. Хуш. Бояд ки омехта кунем. Ин ба шумо кӯмак мерасонад, ки ҳавои, яъне муҳити хуби тинҷу осоиштагии ватан. Албатта, агар тинҷӣ набошад, ягон кас сурдам гӯш намекунад. Шуд, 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 шуд. Хеле хуб, равғани зайтунам ҳаст. Хуш, аз ҳунармандоне, ки бидуне ки шумо гуфтед, кӯмак расонд, яъне ки ман фикр кардам, суруди бисёр Кароматулло Қурбоновро ашон шуд, ба шумо як таконе доданд дар эҷоди шумо. Яъне ҳамун боз аз кадом ҳунармандо шумо сароидаед аз эҷодиёти онҳо, масалан? Аз устод Ҷӯрабек Муродов, аз Боймар Ниёзов, аз Ботирҷон Олимов. Албатта, аз падарам, бо аз Эргашбой Ашуров, устоди мо, ҳамдеҳагии мо ҳастанд. Ба наздики як суруди навро хондам, сурудошонро. Худашон худ сарудани шумо? Не, ман суруди онҳоро. Кадом суруд буд? Эргашбой Ашуров. Эргашбой. «Қурбони чашми равшанат ман меравам» нагӯй. Ин суруд аллакай мардум пешниҳод кардед? Ҳоли пешниҳод накардем, устод. Ин кадом суруд аст? Ин суруди нав аст. Кани, якамташа. «Қурбони чашми равшанат ман меравам» нагӯ, «Зорам ба гарди доманат ман меравам» нагӯ, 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 ман меравам нагӯ, қурбони чашми равшанат ман меравам нагӯ. Бале, медонед, ман бисёр аҳамият додам, вақте ки, на танҳо ман, бисёриҳо, вақте ки Дамирҷони бародари мо бо ҳамроҳии оркестри зинда сароиданд ва сабтам хеле хуб буд, дар тариқи телевизиони ҳам Сафина, ҳам телевизиони мусиқии Шаҳнавоз пахш шуд ва онҷо чанд таронаҳоро шумо сароидед. Ман вақте ки як таронаи хеле хубе, ки устод Абдулло Назриев месароданд, роҳашон шод буд, ҳунарпешаи халқии мо, «Мавҷи ҷунун мезанад». Аз устод Абдулло Назрӣ хондага ҳастам, аз устод Акашариф Ҷӯраев хондага ҳастам. Ташаккур. Раҳмат шумо. Ман бисёр, мардум боз муҳаббаташон ба шумо зиёд шуд. Шумо эҳтирому муҳаббати худатонро бо ин сурудҳо ба мардум нишон додед, ки ман аз устодонам бисёр, бисёр хуб буд. Аммо суруд як замзама кунем. Аз Абдулло Назрӣ. Ҳам аз Абдулло Назрӣ, ҳам аз Акашариф Ҷӯраев. Мавҷи ҷунун мезанад. Мавҷи ҷунун мезанад. Ашки парешони кист, нола ба дил мехалад. Нола ба дил мехалад. Бисмили мижгони кист, бисмили мижгони кист. Бале. Ман метавонам боз аз устод Акашариф Ҷӯраев барои шумо хонтиям. Бале. Сабзаке дона дона, гар ёри манӣ, биё ба хона, гар ёри манӣ, биё ба хона. Ҳатман пеш аз ба саҳна баромадан ҳунармандони театр каме машқи овоз мекунанд. Яъне агар аҳамият дода бошед, дар паси саҳна пеш аз оғози спектакл актёрон овозашонро ҷур мекунанд, яъне ҳар хел зарбулмасалҳо, тезгӯякҳо мегӯянд. Ин анъана аст ва ман бисёр вақт мебинам, ки дар оркестрам асбобҳои ҷур мегӯянд, ҳама омода, интизори тамошо бинанд ва инчунин овозхонҳо ҳам овозашонро Яъне камтар распев. Пеш аз хондан албатта мо гарм мекунем. Ба фикри шумо ҳар ҳунарманд, ҳар як овозхон, аҳли эҷод кадом хислатҳоро бояд доро бошад, кадом хислатҳо дар ӯ бояд бошад дар ҳар як масалан аҳли эҷоду аҳли ҳунар? Чӣ хеле ки нав савол додед барои ман, шиори ту дар зиндагӣ чист? Бале, пиндори нек. Бояд санъаткор аввал хоксор бошад, худашро эҳтиром кунад, баъд дигарҳоро эҳтиром кунад, назди ҷамъият як кирдори нек, рафтори некашро нишон диҳад, ки дигар шахсон омӯзад аз эҷодкору ҳунарманд. Мо бояд аз дигар одамо каме фарқ кунем, ки бо одоби нағзамо, бо кирдори нағзамо. Дӯстони азиз, то омода шудани хӯрокҳо мо метавонем аз маҳсулоти Щедрое лето истифода барем. Ин дафъа мо интихоб кардем бо таъми замбуруғ. Хуш кунем. Ҳақиқат Щедрое лето таъми нозук ва қаймоқӣ. Хеле хуб. Мана аллакай садои тафдон баромад. Питсаи мо омода шуд. Хотиррасон мекунам бинандагон, ки дар тайёр кардани питса мо метавонем ду намуди худи Щедрое лето ро, маҳсулоти Щедрое лето ро истифода барем, яъне бо таъми замбуруғ ва таъми қаймоқӣ. Мо ҳозир истифода бурдем таъми қаймоқиашро. Стейкҳо тайёр шуданд. Хуш майда. Аввал кадомашро чашем? Питсаро ё стейкро? Аввал шумо чашед стейкро. Ман аз шумо майда кунам ҳозир. Хуб, хеле хуб, дид, осон бурида мешудааст. Қати мана ду қисм кардем, кам кам тайёр карда мемонем. Хуб, ин тарафашро питсаам омода аст. Мечашем ғизое ки Дамирҷон тайёр кардан, стейкро. Албатта ки стейк, медонед, махсус стейк каме гӯшташ ҳам хеле як тайёрӣ мебарад, ки камтар сурхиаш бояд тобад, ҳамун таъми гӯшташ бисёр ҳамин хелам талаботи худи стейк ҳамин аст. Ҳама хел. Ва хӯриш. Шумо хӯришро метавонед ин креветкаро истифода барем. Истифода баред. Хеле хуб. Бинед, худи дар стейк мо истифода бурдем аз маҳсулоти Щедрое лето ва таъми гов, гӯшти гов хеле хуб аст. Ҳам қаймоқӣ аст, ҳам таъми гӯшти гов аст, хеле болаззат. Қани, инро як бор чашед, чи маззашо чӣ хел. Хуш. Мо аз дунёи саҳрои кӯҳистони худамон рафтем ба дарё, ба уқёнус. Таъми креветкоя чашидан. Ташаккур. Дӯстони азиз, бисёр як таъми нозук, қаймоқӣ. Хушомадед мегӯем бори дигар ба бародари азизам, дӯсти азизам, бисёр як ҷавони соҳиби истеъдоди мо Дамирҷон Олимов барои омаданашон, ташриф карданашон ба барномаи мо, ташриф оварданашон ва бисёр ҳунари хеле хуб доштанд. Ва аз номи сарпарасти барномаи мо, аз номи гурӯҳи эҷодии мо, маҳсулоти Щедрое лето барои шумо, барои ки шумо омода мекунед, тайёр мекунед, бо ҳамроҳии ҳунаратон ба ҳамаи он наздикону падару модаратон гуфтед ку. Ташаккур. Акун моҳи як бор неу ду се бор тайёр кардан. Раҳмат, раҳмат. Хуш омадед, марҳамат, чӣ гуфтанӣ дошта бошед? Боз як бор дигар ман хеле хурсанд ҳастам. Ман тавсия медодам, ки мардҳо низ ва занҳо низ, хоҳарон, бонувон бисёртар дар хона омода кунанд хӯрокро ва ҳатман он чизе ки дар, яъне, ресторану тарабхонаҳо омода мекунанд, дар хона низ омода карда мешавад. Мешавад, бале, бале. Ба ҳамаи шумо хушбахтиву хурсандиву хонаободӣ таманно дорам. Ягон вақт аз чеҳраи шумо табассум канда нашавад ва ҳама вақт дар хонаҳои шумо суруду мусиқӣ садо диҳад ва мо омада рӯзҳои хурсандитон хизмат карда бошем. Саломат бошед. Мо барои шумо барори кор ва комёбиҳои эҷодӣ таманно мекунем. Тансиҳат бошед, хонаобод бошед. Ба ҳамаи устодонатон ташаккур барои чунин шогирдро тарбия карда, ба воя расонданатон. Саломат бошед. Хуш ки бошад, азизон, бо барномаи мо бошед. Ҳоли барномаи мо идома дорад. Саломат бошед. «Щедрое лето» сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. Тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз шаш сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои «Волна» бурд намоед. Тафсилот дар сомонаи щедроелето.tg ё ин ки телефони 400 500 400. Бинандагони азиз, инак ғолибони ин ҳафта муайян шуданд. Муборак бошад, мо шуморо табрик мегӯем ва бо як камоли эҳтиром аз номи «Щедрое лето», маҳсулоти «Щедрое лето», ин сертификатҳоро ба шумо тақдим мекунем. Хуш ки бошад. Ятимова Мавлуда, муборак бошад. Абдуллоева Насиба, ин ба шумо ва инчунин Мирзоева Мавзуна, шуморо табрик мегӯям. Холов Раҳмоналӣ ва Икромӣ Сай Муҳаммад, хуш ки бошад. Боз як нафари дигаре, ки ғолиб омаданду ба барномаи мо омада натавонистанд, ин ҳам бошад Эгамова Азиза аз ноҳияи Шаҳри Нав. Хуб, саломат бошед то барномаҳои дигар, барномаҳои «Лазиз» бо Аловуддин.